Агар ба касе ки чӣ тавр пайвасткуниш дар кор бошад, метавонад навори пешинаи моро бинад дар бораи пайвасти сетевой кабель барои бозиҳо. Хоб, акнун иҷода мо бояд коре кунем, ки ай и компютер, ай ҳар дуи компютер маълумот додигирифт карда тонем. Хоб, барои мо ворид мешавем иҷода центр управления сетями, общим доступом. Ай ҳисоби записи экран ин ноутбуки ма кам-кам мечаспад. Ба домашний запись мекардему, мутаассифона, микрофон надорам. Барои ҳамин интизор мешавем кам-кам. Хоб, общий доступ ҳаст. Мо якум ба адаптер ворид мешавем, изменение параметров адаптера. Ҳамида мо ворид мешавем. Хоб, баъд яна Ethernet ки нависондага, ина ё дутаи дига аста, ёшта X, ё навишта X нестай. Ҳоло ду бор мушака тез-тез пахш мекунем, хел экран пайдо мешавад. Хоб, свойства ворид мешавем. Вақте свойства ворид шудем, ҳамин хел чӣ мебурад. Хоб, настройка мо аиҷа протокол интернет версия 4 интихоб мекунем, TCP IPv4. Установить пахш мекунем. Хоб, клиент, як лаҳза, чӣ шуд? Ба свойства ами TCP-ро интихоб мекунем, ба свойстваш ворид мешавем. Ё нигоҳ кунем IP адресҳои и. Хоб, барои IP адресҳое ки, мисол, худтонда иҷода ма пешакӣ нависондам, худтонда читари маъқулай, метавонед чӣ кор кунед? Интихоб кунед. Мисол, ман нависондам 168 192 0 1, ин компютери якум мешавад барои ҳамоқа. Хоб, анами шумо метавонед 192 баръакси ҳамин бинависед, мисол, 192 68 0, мисол, фалонӣ. Главное, ки анами ҳар дуи компютерда якхела менависед, баъд инами рақамҳои охироншо алиш мекунед, тамом. Хоб, ман нависондам 168 192 0 1. Хоб, ёша маска под шлюза болош таблиқ, худаш автоматик мебурад. Основной шлюза хай хел нависондам, ҳамон рақамҳо, фақат охиронша д гирифтам, яъне ин ки мо маълумота ай дуюм компютер мегирем. Хоб, анаишам предпочтительный DNS сервердам ҳам дуюм компютерро интихоб кардам ва тугмачаи ОК пахш мекунем. Ин настройка буд чӣ? Настройкаи сервери якум, компютери якуммон иҷаш ҳозирашта буд чӣ. Хоб, як чиз дигар ҳозир ба шумо гуфта мегзарем. Анами дуюм коре ки шумо мекунед, изменение дополнительные параметры общего доступа. Ҳаминҷо ворид мешавем. Вақте ки иҷода ворид шудем, ин настройкаҳо пайдо мешавад. Шумо бояд дар ҳамин настройкаҳо ҳамаша гирён монед. Мисол, ай якумш сар мекунем. Нигоҳ кунед, якумш аллакай включить, дуюмшам включить, сеюмшам включить мондагиа. Шумо ҳам ҳамира ҳамин хел включить мемонед ҳамаша. Хоб, гостевая, нигоҳ кунед, гостевая или общедоступная профиль, ира ҳамин стрелкаша меҷакам, худаш нишон медиҳад, отключить. Ишам включить мемонем, ишам включить мемонем ва все сети поёнгиша пахш мекунем. Хоб, худаш мондагӣ. Анави общий доступ с парольной защитой, ана инҷода отключить мемонем, ки барои парол марол мепурсад, беюям мепурсад. Хай, отключить монем, бо хубтара. Сохранить мекунем ира, я сохранить часпонд компютер камтар. Хоб, уҷа сохранить шид. Ана дуюм коре ки мо мекунем, номи компютер қатъи. Хоб, рабочая группаро мо бояд бинем. Этот компютерда болош намеем, тарафи рост мушака меҷакаем, свойства да ворид мешем. Хоб, вақте мо свойства да ворид шудем, нигоҳ кунем, имя компютера, полное имя ма Табиат нависондагием. Хоб, ман акун нигоҳ кунем, рабочая группа ҳастай, work group. Ана инҷода аҳамият бутем, ки Номи ҳарди компютеро якхела набошад. Мисол, компютери якумтунам, компютери дуюмтунам номошон якхела набошад, ки проблема мешавад. Номи компютери ман якуми ма, яъне иш табиат мондагим, рабочая группа work group. Ана ҳамун номошон якхела бошаву, не ки не рабочая номошон якхела набошану рабочая группа номошон якхела бошад. Набошад, кори кардагии мо беҳудае, кор намекунад. Ин компютер компютери дигарро намебинад. Хоб, ира закрыта меҷиқем. Инҷа аллакай шумо номи ира мондем, work group якхела шид. Одатан агар шумо номоиро алиш накарда бошед, номи ҳардаш ду хел мешаванд, якхел намешаванд. Беён автоматӣ рабочая группашон work group мешаванд, агар алишам кардагӣ набошем инҷошон. Хоб, иҷошда дига мо чаққа намешем. Ана ака мегардем ба ҳамин этот компютерро мекушоем. Вақте кушодем, нигоҳ кунед, сет пайдо мешавад. Болои сета меҷиқем. Ана ҳаминҷода ҳозир бояд ба мо экрани холӣ нишон бидиҳад. Ман ногуфта намонам, ҳозир ман компютер дуюм қатъи бо записи экрана сар метавам, ҳамин корро иҷро мекунам. Лекин уда овоз нестай, бо сабабе ки ӯ домашний ман микрофон надорад, ки ман овозша бимонам. Ӯ компютер ида аллакай мо иҷозат додем, табиат компютер ҳамин хидмон биромад, ҳамин компютери якум биромад. Бози компютер дуюмда ҳамин корро иҷро мекунем. Хоб, компютер дуюма ма главн ё ки набошад, ҳамин компютер дуюма главниш мекунем, ё ки ҳамин хча, баъд бо мебинем. Ана ака ира мо ҳозир стоп да мемонам, ӯ компютер дигарида корра сар мекунем. Хоб, ужашам тайёр кардем. Ана ака ҳозир мо иҷода чӣ кор мекунем? Компютерро перезагрузка метавем ҳардаша. Ана баъд бояд ки корда бидурӯянд. Бояд корда дуромадӣ тайёр истода бошад, ки ҳамин сета болошта меҷиқем. Аз сабаби записи экран кам-кам мечаспонам. Хоб, ина чӣ хеле ки дидестед, инаи табиат худша, яъне анимешникш бошад, компютери дигари ман, яъне Windows 11 доштагӣ. Мо ҳаминда болошта ду бор пахш мекунем, барое ки ҳам компютерда ворид шем. Подождите немного. Ввод сетевых учетных данных гуфтестай. Хоб, ин маълумотҳоро иҷода мегӯяд, ки аллакай сераномо ки паролам намонда будем, мегӯяд. Хоб, номи компютерам менависонем, компютере ки ҳозир ба ҳамон мо дигари компютерда ворид шиданем. Ҳамонро менависонем, номаш буд Табиат. Хоб, анаи паролашро менависонем. Баъд окейам меҷакунем. Ина нигоҳ кунем, user гуфта бировард аллакай. Анами user ш ҳамон папкае ҳастае, ки мо дар дохили ҳамин метавонем ягон кора, мисол, иҷро кунем. Ягон файли дига мемонем ё ягон кори дига. Биёен иҷода. Ами видеозапись да ҳозир мо пешакӣ компютери дигари қатъи медроем, ки ҳамҷода шумо бинем, ки видео общий видеозапись да мо ҳечӣ надорем. Ана ки барои боварӣ ҳосил кардан мо компютери дигари қатъиам медроем. Як бор шумо мебинед. Хоб, ана акози мо дар ҷои як папка месозем, автоматӣ компютери дигарӣ монда ҳамон папкаам чӣ мешавад, мисол, пайдо мешавад. Мисол, мо менависонем дар инҷа як папка бо номи салом. Инаи салом мо автоматӣ аллакай ай дига экранам буромад. Хоб, ба ҳамин буд и кори мо чӣ буд. Хоб, як бора инҷо мо як файл доштем компютери дигарида, партомо файлҳоро. И чанда? И 7 гига, хатто и 7 гиг буд мешавад, ки ин аллакай дар экрани дигариам пайдо шуд. Ба ҳамин ман запись ам мекушем, ӯ худаш гузаштан мегирад. Сарбаланду хонаобод бошед. Ин буд тарзи пайвасткунии ду компютер.